чанг як асбобие ки дар тамоми минтақа дар тамоми ҷаҳон менавозанаш. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо ҳамватанони азиз муборак бошад. чангқовусш меган як хел ҷуда бо лабчангш меган. роситлай кабҷиқ саршавии барномаи дар бораи лабчанг. салому алайкум бинандагони гиромӣ ва мухлисони ҳунарҳои мардумӣ. ман ҳастам Саид Нодир Ҳайдаров. шумо дар канали устохонаи ман қарор доред. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо ҳамватанони азиз муборак бошад. дар комментариҳо менависанд ки ака як лабчанг бинавоз ё боби усту як лабчанг бинавоз. ман чизе ки истеҳсол мекунам худам менавозам. лабчанг менавозам, оз як лабчанг менавозем. лабчанг ё чанг ё чангқовус дар байни халқи тоҷик ҳамин чиз муаррифӣ шидагиаст. дар баъзе ҷо чангш меган, дар як хел ҷо чангқовусш меган, як хел ҷода бо лабчангш меган. дар хориҷа лабчанги пимка, лабчанги дурумба меган. ҳар намуд бо дар хориҷа ҳам ном дора. не ки дар рӯзҳои наздик ма барномаи махсус дар бораи лабчанг ки лабчанг ай чанд қисм иборатай, фоидаи лабчанг дар чиай, ина ма адени бо барнома мекунам ба шумо мерасонам. бози ма як кам таракам бошам менавозам. не ки ай роситлай кабҷиқ бо ма дили ма ҷӯш мезана ки ма бо барномаам хубтара бо состара кунам. боз ма як кам тарак менавозам. чӣ хел менавозам лабчанга дар хориҷа бо чӣ хел менавозам лабчанга дар Тоҷикистон. бас шумо муқоиса кунед. анака лабчангнавозии тоҷикона. саршавии барномаи дар бораи лабчанг. мо ният дорем ки дар бораи лабчанг 3-4 барнома кунем ки чанг як асбобие ки дар тамоми минтақа дар тамоми ҷаҳон менавозанаш. барои ҳамун мо 3-4 барномаи хуб барои мухлисони лабчанг дар рӯзҳои наздик тайёр мекунем, пешкаши шумо мекунем. худо нигаҳбон. дар ки мо дуои нек кунем. подписатсияра ба дӯстон фиристодана фаромӯш накунед. хай